мегӯем ба шумо тамошобиёни азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. манзури шумост нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ ки дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Амиртур ва дастгирии мағозаи либосҳои сайёҳии варзишии Бука бо як сайёҳати ҷолибу хотирмон ба маконҳои ғайриоддию асрорангизи шаҳри нав таҳия мегардад. хатсайри мо чун ҳамешагӣ субҳи сарду барфӣ аз маркази шаҳри Душанбе ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ба роҳ баромад. бинандагони азиз, инак пас аз тай кардани бештар аз 40 километр роҳ мо ниҳоят расидем ба деҳаи хуҷии ҷамоати деҳоти чусти ноҳияи шаҳри нав ва ҳоло мо қарор дорем дар даромадгоҳи мазори хоҷаи бодом ки яке аз маконҳои муқаддас ва макони зиёратии сертамошобоб миёни сайёҳони дохилу хориҷӣ мебошад. ҳоло сайёҳати варзишии мо аз ҳамин нуқта оғоз меёбад. мо ҳамроҳи сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат вориди он мешавем, дидан мекунем ва пас он сайёҳати худро боз ба шахтаи кони селбур, яъне истихроҷи аметис идома хоҳем дод. меравем. мазори хоҷаи бодом яке аз маконҳои таърихӣ ва мӯъҷизавии минтақа дар ҳама фасли сол ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем ки мо тирамоҳи соли гузашта ба деҳаи хуҷӣ омада будем ва ҳоло дар муқоиса бо дарахтони зарду тиллоӣ ва арчаҳои сабзаш бо инак дарахтони пурбарфи ҳудудаш манзараи ҷолиби ба тамом дигаргунаро офарида буд. воқеан ҳар як фасл ба худ зебоии махсуси худро дорад. хусусан зимистон бо муҳимтарин унсури зебу зиннатдиҳандааш барф. тавре маълум мегардад, ҳамасола барои зиёрату гирифтани оби шифо ба ин макон меҳмонони зиёде аз дохилу хориҷи кишвар меоянд. оби гарми шифо ки шифобахшии он дар табобати бемориҳои меъда, ҷигар ва узвҳои ҳозима маълум шудааст, дар канори чашмаи дигаре қарор дорад ки аз зери чанорҳои қадима берун омада ба як ҳавз табдил ёфтааст. ин чашмаи гарм дар фасли сармо низ дорои моҳист ва ақидаи мавҷуд аст ки тамошои онҳо ва додани нонреза метавонад барои табобати бемории зарпарвин кӯмак кунад. дар паси ин чашмаи моҳиён ғори таърихӣ бо даромадгоҳи хурде ҷойгир шудааст ки он низ мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳон мебошад. таҳқиқоти бостоншиносони русиягӣ ва олмонӣ дар солҳои 50-60 асри гузашта нишон доданд ки ғори деҳаи хуҷии ҷамоати деҳоти чуст таърихи 50 000 сола дошта ба давраи неандерталҳо маҳсуб аст. шакли аҷоиби сангҳои ин кӯҳ низ аз таърихи қадимаи он шаҳодат медиҳад. бояд гуфт ки дар ҳудуди водии ҳисор якчанд ғорҳои табиӣ ва сунъӣ кашф шуданд. аз миёни онҳо ғори булбулчашма яке аз маъруфтаринҳо маҳсуб шуда дар борааш ривоятҳои зиёде вуҷуд доранд. солҳои 2011-2012 дар деҳаи бӯстони шаҳри ҳисор ду ғори сунъӣ кашф гардиданд. бостоншиносон муайян намуданд ки ин ғорҳо ҳамчун дайр истифода шуда ба асрҳои якуму дуюми то миллод давраи кушониён тааллуқ доранд. ин ғорҳо метавонанд як имконияти беназир барои рушди сайёҳӣ бахусус ғорнавардӣ ё худ спелеологӣ бошад. ғорнавардӣ ки дар гузашта ҳамчун манбаи илмӣ истифода мешуд, имрӯзҳо ҳамчунин барои шиносоии сайёҳон бо таърихи қадим ва фарҳанги гузашта аҳамияти хос дорад. ташкил ва роҳнамоии дурусти хатсайрҳои сайёҳӣ метавонад сайёҳони зиёдро ҷалб намуда ба рушди иқтисоди маҳаллӣ мусоидат кунад.
пас аз зиёрати мазори хоҷаи бодом ва дидани ғори табиӣ мо ҷониби ғори сунъии шахтаи селбур ки болои кӯҳи инак дар фасли зимистон сабсафед воқеъ шудааст роҳ пеш гирифтем. роҳи сангфаршу нимвайрона ва пурбарф моро ба баландии кӯҳ мебурд. дар нимаи роҳ нақлиёти мо дар барф ва пастиву баландиҳои қисми вайронаи роҳ дармонд ва ҳарчанд бо кӯмаки ҳамдигар нақлиётро баровардем, лек аз пеш боз чандин қисматҳои валангори роҳи мумфарш моро водор сохт ки аз ҳамин ҷо саёҳати пиёдагардии худро оғоз намоем. ҳамроҳонамон ки бисёрашон муддати зиёдест дар интизори ташкили хатсайр ба шахтаи Аметис буданд, бо кадом роҳе ки набошад то ба он ҷо расидан мехостанд. ҳамин тавр нақлиётро канори роҳ гузошта, бо роҳнамоии роҳбаладон мо лавозимоти зарурии саёҳатро ба бар кардем ва барои саёҳати ғорнавардии худ омодагӣ дидем. ғорнавардӣ яке аз соҳаҳои душвори саёҳии варзишӣ буда, ниёз ба риояи пурраи қоидаҳои бехатарӣ дорад. дар ғорҳои табиӣ ва сунъӣ танҳо бо роҳбалад ва бо истифода аз таҷҳизоти муҳофизатӣ, бахусус кӯлоҳи махсуси муҳофизатӣ ворид шудан иҷоза дода мешавад. вобаста ба ин, роҳбаладон ба мо дастурамали муфассал доданд ки чӣ гуна саёҳат бояд баргузор шавад. онҳо аҳамияти риояи қоидаҳои бехатарӣ ва эҳтиром ба табиату муҳити атрофро таъкид намуда, изҳор доштанд ки саёҳати мо на танҳо як хатсайри маъмулӣ, балки як таҷрибаи навест ки метавонад дар хотираҳои мо нақш бандад. барфи сабсафед ба ин макон зебоии хоса мебахшид ва ҳарчанд ба водиҳо туман фаромада бошад ҳам касро моил ба гирифтани аксҳо мекард. мо ба миқдори 500-600 метр аз болои роҳи мумфарш пеш рафтем то он ҷое ки пас аз гардиши навбатӣ мо ба нишебии асосии кӯҳ расидем. дар зимистон хусусан муҳим аст ки сайёҳон либоси гарму бароҳат, ҷӯстони мувофиқ ва пойафзоли кӯҳгардии обногузар дошта бошанд ки мағозаи либосҳои сайёҳии варзишии Бука барои шумо беҳтарин интихоб хоҳад буд. ҳангоми ворид шудан ба шахтаҳо бошад, ҳамаи иштирокчиён бояд кӯлоҳи муҳофизатӣ ва чароғҳои сарӣ дошта бошанд, зеро эҳтимоли резиши санг вуҷуд дорад. боиси таъкид аст ки дар дохили ғорҳо кандани сангҳо, фарёд задан ва ба ҳаёти ҷонварони маҳаллӣ халал расондан қатъиян манъ аст. ин саёҳат на танҳо як таҷрибаи нотакрор, балки имкониятест ки мо бо таърихи бостонии минтақа, муҳити табиии асрорангез ва омилҳои рушди сайёҳии варзишӣ дар фасли зимистон шинос мешавем. ҳадафи мо нишон додани имкониятҳои пинҳонмондаи сайёҳии Тоҷикистон ва шинос намудани сайёҳон бо ҷозибаҳои таърихию табиии кишвар мебошад. ҳамин тавр мо бо роҳҳои ноҳамвору нишеби кӯҳӣ ки бо барфи сафед пӯшида шуда буданд, аз миёни манзараҳои сафедпӯш гузаштем.
дарахтони хучудолона ки ҳоло баргҳои худро рехта буданд ҷоҷое бо қабати тунуки барф ороиш ёфта зебоии хоса доштанд. ҳавои салқину пок аз накҳати яху барф ва шамоли кӯҳӣ пур шуда буд ва ҳар қадам моро бештар ба афсонаи зимистони кӯҳистон мекашид. албатта зарур аст ки ҷиҳати ташкили дурусту бехатари чунин хатсайр минтақа ва роҳҳои мавҷударо омӯзем. баъдан бо муассисаҳои дахлдор созишнома баста хатсайрро ба таври расмӣ роҳандозӣ намоем. ин ҳама барои бехатарии сайёҳон ва ҳифзи конҳои табиӣ муҳим аст. дар ҷаёни роҳ мо борҳо таваққуф карда манзараҳои зимистонаро аксбардорӣ кардем. барф тамоми мавзеъро бо оромӣ ва сафои худ печонида, инак ҳаво кушода шудаю нурҳои намоёншудаи офтоб ба гирду атроф ранги сафеди ҷилодор бахшида буд. аметист ба гурӯҳи сангҳои дурахшонтарини кварсӣ дохил шуда бештар бо рангҳои гулобӣ ва бунафш вомехӯрад. онро дар саноати ороишот ва тиб истифода мебаранд. кони аметисти селбуро геологҳои тоҷик ҳанӯз соли 1966 кашф карда буданд ки ин як кашфиёти муҳим барои рушди саноати маъдани ҷумҳурӣ гардид. пас аз тай кардани зиёда аз 3 километр роҳи нишеб мо расидем ба нуқтаи баландтарини имрӯзаи хатсайрамон ва ҳоло мо дар баландии бештар аз 1500 метр, наздики 1600 метр аз сатҳи баҳр қарор дорем. мо ворид ба кони аметисти селбур хоҳем шуд. ногуфта намонад ки ҳанӯз сайёҳатчии машҳури асри 13 Марко Поло дар бораи сангҳои рангобаранги Тоҷикистон дар хотираҳои худаш қайд карда буд ва ин ҷоро яке аз маконҳои хеле зебову афсонавӣ ҳам номидааст. ҳоло бошад он ҷо меравем. ҳаминтавр ниҳоят пас аз як роҳи тӯлонӣ мо ба назди даромадгоҳи яке аз шахтаҳои кони аметисти селбур расидем. ҳоло мо ҷӯздонҳои пурбори худро назди даромадгоҳ гузошта вориди ин ғори сунъӣ таърихӣ мешавем. роҳ рафтан дар дохили ғори хунуки торих каме тарсовар буд. аз чор тараф моро сангҳои гуногунранг иҳота мекарданд. дар баъзе мавридҳо роҳҳо аз тарафи рост ё чап тақсим мешуданд ки нури чароғҳоямон ба ҳама гӯшаҳои он намерасид. гарчанде ки ҳама чароғ доштем, равшанӣ ҳанӯз ҳам кам менамуд. ҳангоми ворид шудан ба ғор роҳбалад моро огоҳ карда буд ки дар дохил мушҳои паррон мавҷуданд. воқеан дар болои сар шоҳид шудем ки онҳо дар торикии ғор оромона хобиданд ва мо онҳоро бо завқ акс гирифтем. пас аз чанди дигари тамошои дохили шахта мо ба охири роҳи он расидем. ҳамаи иштирокчиён барои гирифтани акси хотиравӣ ҷамъ омаданд. пас аз ин боз ҳамон қадар роҳро тай намуда ба берун баромадем. аз дохили ғор ба ҳавои кушод қадам гузоштан замон чашмонамон ки ба торикӣ одат карда буданд равшании рӯзро бо нороҳатӣ эҳсос карданд. аммо таъссуроте ки аз ин сайёҳат бардоштем ҳамаи инро арзанда менамуд. дар берун то ин вақт офтоб бо равшанӣ гарм дар ҳавои кушода барфҳоро то андозаи об карда буд. барфе ки ба наздикӣ борида буд то ҷои об шуда ба манзараҳои атроф ҳусни дигар мебахшид. ин ҷо канори ғор ду нафар ошпазони хатсайр аллакай барои аҳли гурӯҳ хӯроки лағвон омода мекарданд. сайёҳон аз рафти омодакунии хӯрок дар табиати кушоди зимистона ба ваҷд омада акс гирифтанд. ва инак роҳбалад моро барои идомаи сафар ба шахтаи навбатӣ ки каме баландтар аз ин ҷо ҷойгир аст роҳнамоӣ кард.
мо ҳамин тавр вориди кони дигари аметиси силбур шудем ки даромадгоҳаш нисбатан тарснок буд ва ғорҳои ғайриоддии филмҳоро ба хотир меовард. тавре аз рафти сабти хатсайр дар фасли тирамоҳ ба ин мавзеъ бармеояд, дар фасли гармон назди даромадгоҳи ғори мазкур кулчаҳо ба вуҷуд меоянд. ҳоло бошад аз он ҳафтшаҳо осоре намондааст. сайёҳат дар шахтаи мазкур низ ҷолибияти хоси худро дошт. ин навбат мо ба ғайр аз мушҳои паррон боз чунин сангҳои аметисро дидем ки дар қаъри кӯҳ асрҳо боз ташаккул ёфта буданд. ин лаҳза хеле зебо ва хотирмон буд. чунин эҳсос мешуд ки сайёҳат на танҳо як сафар, балки таҷрибаи пур аз лаҳзаҳои гарму самимӣ буда, дӯстиву муҳаббатро бо табиат ва ҳамсафарон бештар гардонидааст. андрей ки ҳамроҳи ҳамсараш аз русия ба тоҷикистон омадааст, дар бораи ҷолибияти сайёҳати имрӯзаи зимистона чунин гуфт. албатта ҷолиб буд, зеро тоҷикистон ин кишвари кӯҳост ва ҳоло ин ҷо бошад, ман маротибаи дуюм аст ки таҷрибаи ғорнавардӣ пайдо мекунам. барои ман дохили шахт аҷоиб буд. ғайр аз ин хӯроки бисёр болаззат тановул кардем. обу ҳаво низ хуб буд, ҳарчанд дар аввал туман буд, лек ҳозир ҳаво кушодаю офтобӣ шуд. обу ҳавои тозаи кӯҳсор, аз ин дигар чӣ чизе беҳтаре буда метавонад? ба ман ҳам ҳамааш писанд омад. ёдагардии хуб доштем. хӯрдани лағмон бошад дар ин гуна муҳит ба кас роҳатбахш аст. дохили шахта низ хеле зебо буд. хусусан қабатҳои рангу баранги санги аметист диққати ҳар яки моро ба худ ҷалб мекард. мо маротибаи аввал аст ки дар тоҷикистон ҳастем. ин кишвари зебо бо одамони меҳрубон аст. барои ман ҳама чӣ ин ҷо ҷолиб аст. таъссуроти ғанӣ дорам аз тоҷикистон. дар тоҷикистон бисёр маконҳое ҳастанд ки арзандаи дидану тамошоянд. мо бо ҳам тасмим гирифтем ки дар оянда боз ба кӯҳҳои Фон ва шоҳроҳи Помир низ биравем. дар тоҷикистон нақшаи ба муддати зиёд монданро дорем. барои ҳамин кӯшиш мекунем боз ба дигар ҷойҳо низ равем. ҳамин тавр бо тамоми ҳаяҷон ва хушҳолии таассурот мо сайёҳати худро дар шахтаҳо ба охир расондем. ин ҷо воқеан ҳам як хазинаи таърихии табиат аст. мо бо роҳи омадаамон ба поён фаромадем. ҳангоми расидан ба пойгоҳи истироҳатӣ, ошпазони хатсайри имрӯза барои аҳли гурӯҳ дар фазои табиати пурсафои кӯҳи хӯроки гарм омода карда буданд. дар зимистони хунук лаззати лағмон ва чойи гарм беш аз пеш хушоянду дилписанд буд. ғорнавардаи самти навест дар соҳаи сайёҳии Тоҷикистон, зеро дар Тоҷикистон чунин ғорҳо зиёд бошанд ҳам онҳо ҳанӯз камшинохтаанд. ташкили хатсайрҳо дар ҳама фазлҳо ба шахтаи аметист талаботи сайёҳон аст ва дигар ин ки кони селбур ба пойтахт нисбатан наздик мебошаду давоми як рӯз омада тамошо карда ва бозгаштан ба душанбе осон мебошад. ҳамчунин сайёҳон ба саёҳатҳои якрӯза нисбат ба саёҳатҳои ду ё зиёда рӯз зиёдтар шавқманд ҳастанд. ҳадафи дигари ташкили чунин хатсайрҳо саёҳатҳои зимистона мебошанд ки ҳам барои сайёҳони дохилӣ ва ҳам барои сайёҳони хориҷӣ писанд омад. ҳамин тавр дар рафти ин хатсайрҳо сайёҳони хориҷӣ бо сайёҳони маҳаллӣ ошноӣ пайдо мекунанд ва бо фарҳанги муоширату меҳмоннавозии тоҷикона шинос мешаванд. мо маротибаи дуюм аст ки дар тоҷикистон ба сайёҳатҳои зимистона меравем ва ба мо ҳамааш писанд аст. махсусан манзараи кӯҳҳои пурбарф ва инак ин ҷо дидани дохили онҳо ҷолиб буд. шахта бо сангҳои рангоранг. ман аз ин сайёҳат хело шод шудам. маротибаи аввал аст ки ман дохили чунин шахтаю ғорҳо медароям ва аз ин ҷиҳат таъссуроти ғайриоддӣ бардошт кардам. дохили шахта он қадар тарснок набуд. сайёҳати зимистона дар Тоҷикистон он тавре ки гумон доштем на чандон хунук аст. ҳатто вақте ки роҳ меравӣ баръакс кас гармтар мешавад ва дар вақти ҷои истодан лозим меояд либоси зимистонаро аз боло мепӯшӣ ва худро бароҳат ҳис мекунӣ. дар ин ҷо табиати зебою барфпӯше дорад ки пеши чашмони кас намои хеле зебое кушода мегардад. ҳамкорону шиносон фикр доранд ки дар зимистон сайёҳат кардан хунук асту он қадар бароҳат нест. вале на, ҳатто баръакс вақте роҳ меравӣ аз ҳад зиёд гарм мешавӣ. ҳатто либоси ғафсатро мекашӣ. ҳаракат карда инсон гарм мешавад. яъне аз ин ҷиҳат ҳеҷ мушкил нест.
пас аз ҳаракату тамошо бошад иштиҳои касб меояд. хӯрдани хӯрок бошад инҷо албатта ки лаззати дигар дорад. пас аз ин ҳама саёҳати имрӯза ман таассуроти хубе бардошт кардам. мо якҷо қарор додем ки ғайр аз кор ҳадди аққал моҳе 2 маротиба ба ягон минтақа ба саёҳат меравем. бале, дар оянда саёҳатҳоямон бо омадани фасли баҳор боз ҳам зиёдтар хоҳад шуд. ҳамин тавр пас аз чанде истироҳат ва мубозилаи таассуроти ҳамдигар лавозимотҳоро ҷамъ карда партовҳоро барои нигоҳ доштани покизагии табиат ғун кардем. дар охир аҳли хатсайр ҷамъ шуда барои хотира расми гурӯҳӣ гирифтем. вақте ки мо ба роҳ баромадем, ҳар яке аз иштирокчиён бо дили пур аз таассуроти нав аз кӯҳ мефаромаданд. ин саёҳат на танҳо як сафари оддии навбатӣ, балки ёдрасти он буд ки табиат на танҳо ҷойест барои тамошо кардан, балки маконест ки дар он инсон метавонад истироҳат кунад ва аз тамошои табиат фараҳманд гардад. манзараҳои беназир, маконҳои муқаддас ва асрорангези кӯҳҳои баланд, таъми хӯроки лазизи дар кӯҳсор омодашуда, ин ҳама сафари моро воқеан ҳам хотирмон намуда буд. бинандагони азиз, умедворем ки аз ҷараёни сафари мо ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ба оромгоҳи Хоҷаи Бодом, ғори таърихии 50 000 сола ва кони аметисти селбури ноҳияи Шаҳринав ки дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Амиртур ва дастгирии мағозаи либосҳои сайёҳии варзишии Бука роҳандозӣ гардид, таъссуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.